заминҳои обӣ дар ноҳияи Данғара ки бояд дар онҳо кишти такрорӣ сурат мегирифт. баъди бардоштани ҳосили гандум бояд инҷо то моҳи август зироати дигаре кишт мекарданд, вале ин заминҳои васеъ ҳанӯз ҳам холӣ ҳастанд. мақомот мегӯянд ки нақшаи кишти такрорияшон иҷро мешавад. заминҳое ки аз кишт озод шуданд, заминҳое ки зироатҳои халатонагӣ ки дар заминаи обӣ буданд, гандум, ҷав, картошка, сабзавоти барвақтӣ ки аллакай онҳоро пурра ҷамъоварӣ кардем, дар ҳамин миқдор заминҳо мо кишти такрория нақшабандӣ кардем ки дар маҷмӯъ 3600 гектар дар ҳама бахшҳо шаклҳои хуҷагидорӣ дар бар мегирад. нақшаи пешбинӣ дар рӯзҳои наздик мо ба ҷо мерасем. инҷо замини обӣ аст ва дар паҳлӯи шоҳроҳи душанбе кулоб дар деҳаи хуррамзамин. Данғара 10,000 гектар замини обӣ дорад. ин ҳам яке аз он заминҳои обӣ аст ки дар қисме пахта кишт кардаанд, қисмати дигар холист. ӯ заминҳо дар заминҳое ки дар ҳақиқатан обӣ ҳастанд, ҳамон заминҳоро ба инобат заминҳое ки обӣ нестанд, мо оббарӣ шудагӣ нестанд, ӯ заминҳоро мо ба инобат намебарем. то ҳамон ҷое ки пахтазора тоҷора обӣ шудагӣ аст. азбаски тоҷикистон заминҳои кишти зиёд надорад ва худро ба маҳсулоти кишоварзӣ таъмин карда наметавонад, ҳар сол роҳбарони кишвар аз деҳқонон мехоҳанд баъди бардоштани ҳосили аввал зироати дигаре кишт кунанд. бахусус дар вилояти Хатлон, бузургтарин вилояти кишоварзии Тоҷикистон, аммо на ба ҳама муяссар мешавад ки дар як сол ду ҳосил бигиранд. сабабаш ҳам ҳавои хушку норасои об будааст. заминҳое ки об доранд, заминҳое ки доранд ба ягон харид об гирифта намешавад, ва сипориш карда дар ин заминҳое ки харид харитан 10 километр об дорад, об ёфта ҷануби деҳаи Тепа мегирад, умуман кишти якам ҷаҷа намешавад. ҳам сипориш кардам ки шабакаҳои давлатии телевизионӣ пайваста аз кишти такрориву ҳосили дуввум таърифу тавсиф мекунанд, вале заминҳои холӣ дар Хатлон чизи дигар мегӯянд. ба ин суол ки чаро кишти дубора кам аст, мақомот як ҷавоб доранд ки об барои парвариш намерасад. мутахассисон мегӯянд худи деҳқонон медонанд ки баъди бардоштани ҳосили аввал метавонанд зироати дигаре кишт кунанду фоида бигиранд. агар об бошаду давлат ҳам ба ҷои дастуру насиҳат ба онҳо кӯмаке кунанд.